алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстони азиз, меҳмонони канали Оилаи Тоҷик дар Екатеринбург, имрӯз 4 апрел нигоҳ кунед, дар кӯча ҳавои софу беғубор, офтобӣ, як рӯзи баҳорӣ. имрӯз дар ҳама хел ҳавои софу беғубор, зодрӯзи банда, яъне ки зодрӯзи манай, 4 апрел ман дар детский сад кор мекунам. нигоҳ кунед, родителон падарка овардан. рости гап дар падарка нест, гап дар таваҷҷӯҳ зоҳир карданай. Ино шомо хадам овардам, кӯда тақсим мекунам. Так торт овардам, сатрот никоҳ доже додам. ай саҳар хестам группода духтаракам хат табрик кадистам. ҳазор миннатдорам, раҳмати калон духтарҷоно ҳамаактонда. ина мехел боз як соли дигар аз умри ма гузашт. дар ғарибиё баҳор омад, ази умрам боз як соли дигар бигзашт. тамоми зиндагӣ оҳиста аз пеши назар бигзашт. ба мисли гӯшту нохунам ҳамеша бо ватан будам. агарчи нисфи умри беҳтаринам дар сафар бигзашт.